Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Сиёвуша бинанчику кадисте. Мо ин абед самбуса кадистем кати. Момош Сиёвуш. Исидамон вая? Анамунҷидамон, ҷоштамон. Ҷа руғана об кадистам ман. Сиёвуш ёрдамчи калон. Бача. شما خیلی کنن نمیتونن خودشون با این بچه منه هر گم میگن نه سیاوش سیاوشی خریدم چرا سیاوش؟ توپچه анча як банкаи зверобой момоша кушодем мо гирифтем ҷа самбусаволи нав сирх шудастан дӯстони азиз ин партияшам мондем якум партияш рафт аллакай мардака омадагӣ барои ҳамин тез вайша бурдем инҷа дута листа боло ба боло мондам бинем кани чӣ хел мешавад гуфтам инҷа бочам чойникшона овардиям вай мо чойник надорем барои ҳамин каср када мемондем берунам хел офтоб трезех пушон анами хел рафтака абед мекунем мо на дӯстони азиз самбусаҳои мо тайёр шудам хе як листаш ва бо манҷи як листи дигар ва мо ҳам хел ҳисоб кардем ки як листа 20 самбуса мебарад уже як листаша хӯрдем 2 4 6 8 10 14 16 18 20 ҳанами хел дӯстони азиз беҳад хушрӯ омадаги ҳастанд ҷӯши сӯзон аст иноша мегирем як тарафта мемонам бо тамом ҳамин кати кору бор мо уже абед карда шудем ишка мо 3 дам гирифтаистем зверобои момош тайёр кардаги иноша гирифта дая тарелка монам Сиёвуша хайрят ки хоб бурдаг кӯдако Салмон низ хоб инҷода ҳардушон хобан хайрят соат 4 шудасте 4 шудак ба фикрам ҳама рафтак ва боз бисёриҳо мегӯянд ки ҳамин шкафатона алиш кунед дӯстони азиз насиб иншоалло ин дафъа ман вай плои ютуба гирам гӯем ва нақша дорам ки то ки якта шкаф созам барои ҳамин хотир ман ҳатто даруни ин шкафа либосоша чизоша ҳатто намехоҳам паряд кардан намехоҳам ҳамин шкафа расидан ҳатто намехоҳам ҳамин шкафа ҳатто дидан ҳамин хел намефорад ҳамин шкаф ки ҳамон рӯзи аввал гӯем ман дидам ҳамин манда маъқул наштак то ҳол ҳамин хел ҳастай барои ҳамин хотир ҳамин чӣ хеле ҳастай номаш чӣ мегӯянд ино ози ин мана ин шкаф ин ҳарсе ин вообще кушода намешавад ман вай поёнаангишку ягонташ умадем ягонташ вообще кушода намешавад кашида намешавад шуна бинен чӣ хел даруни якдигаришда мана ин поёнагӣ ин даруни инда ғалтидагӣ ва болонгиш даруни болои инашда ғалтидагӣ ҳастай
ҳама хел гӯем истодагӣ ҳастанд. Барои ҳамин ман нарасидам шуна. ҳатто як рӯз гуфтам ки либосҳои дарунаша ҳамаша порядок кунам, ба гуфтам ки дар кор нестай истан он шкафҳое ки умуман кушода намешаванд даруни ҳавоёда ҳама чизои зимния мондагӣ буда. Барои ҳамин хотир гуфтидам ки тезтарак насиб иншолло ва плоя гирем. Баъд якта шкафи ранги ини хидмо амохали 4 дар не балки 3 дар месозам, яъне 3 дар мешад. Якта ҷои вешилка, якта ҷои полка. Амохали умуман гӯем насиб иншолло месозем моҳои октябр. Ин моҳ не балки моҳи октябр насиб иншолло ҳаракат мекунем ки то ки якта шкаф детскита шавад ки барои он ки ин уже намешавад. Хай ҳозир либосои масалан тира моҳина жемпирча пӯшида мегардад, уже зимистон шавад, чизои зимния пурра гирифтан дар кор. Барои ҳамин мегӯям як шкаф гирем ки то ки ҳамаша даруни ҳамон шкафта монад. Барои он ки ҳозир камтар либосои ғафсашон инҷода бо либосое ки вешилкада кашол мекунем дар шкафи коридорда бо либосҳо ҳаста чизои вообще зимни гӯем, ё ки камтар калон, ё ки хел вообще майда, ҳама бо вай мондагӣ шкафи модай ҳама ҷода ҳастада. Баъд одам чӣ хел аст аёдаш мебурад ки дар даруни вай шкаф номаш чӣ либосҳои кӯдако будан ё ки набудан гуфта. Барои ҳамин хотир вай шкаф шавадага ба ҳамаша якбора либос ҳама чизои порядок мекунам, мемонам насиб иншолло. ҳозираш дахай дӯстони азиз ҳама хел аҳвол гӯем, дига чикор карда намешад. Нилуфар ай садик омадаг мана ужем ба зур садика ай рӯзи душанбе то рӯзи ҷумъа мебарад гӯем. ҳар рӯз мегӯд ки ман дига садик намерам, ман дига садик намерам. Ба маза буда ангур ахре да бо мош кадоми кушодай. Ман либосе бидам кани қоқ шудиян ё ки не. одеялчаи вай Салмон одеялчааш ҳамаша шиштам, неҳоли хушоқош вай замбур надрод хона. Анам хел ҳама либосои Салмон фақат кашол вай замбур равад даваю нашинад либосо ки бо нафаҳмида бо нагиремша нагазад. дӯстони азиз мегӯям ки чӣ хел ҳамин вай худо фарзанда ширин кардагӣ аст ки аз ҳамин рӯзи аввал дили одам гум мезанад барои фарзандаш то охир гӯем беҳадами барои ҳар як кас фарзанди худаш ширин ҳай, фарзанди худаш ҳастай. рози берундай ҳамин пеши подъезда набошад, камтар дур бошад. Агар манам хел хавотир мешавам вай ҳамин нигоҳ карда мешидам ки ҳамин бинамша ҳамин пеши домда ҳамин ягон территорияда бинамша шуд хиёлам ки ҳама вақт ҳам хел пеши чашмамда бошад, дур нашавад. манам хел асабонӣ мешавам камтар вай номаш чӣ мегӯям хай дур равад. Агар набинамша бо мебинем яке омада бошад наздик пеши ҳамин подъезда ки то ки вай бинамша гуфта. Агар камтар дер амин набинамша тамома асабонӣ мешавам. вай куҷо рафта бошад, вай чикор кардай, вай чӣ мешавад. барои он ки Нилуфар хел духтараки чақонаки хел вай нестай. Нилуфар беяд духтараки вай хел чақон нестай, содда ҳай. ва очам фақат ҳам мегӯям ки Нилуфар содда ҳай, кай ҳама фребаш мекунад, ҳама вайш мекунад. ва метарсам ки ягон ҷо дур равад, агар бо гашта омада мумкин натонад. барои ҳамин хавотир мешавам ва ҳама вақт тез мебинамша ва ҳама вақт мегӯмша ки дур наравам, пеши подъезда исто ки то ки ман тра бинам гуфта. анам хел дӯстони азиз манин тафтони мо чиркин нестаю. як бор тоза кардам дар кор номаши мегӯянд ҳаракат мекунам ки тез шум шад то ки аз ҳадди баъд чиркин шуда вай шуда наистад. ва инҷода бинен гуфтам ки очамаки биён ҳамида пергаминди бумага кунам. очам не хел руған молша басташа ҳеҷ кор намекунад. небинед чӣ хел ахирашам самбусата хурда тамом кун. баъд
ва инаш бинен пергаменти бумага мондам ягон қатра часпидаги нест инҷа бинен чӣ хел часпидаги гӯем амха серуғанашам кардем мана чӣ хеле ки мебинӣ ҳатто руғанош ман инҷа омада туп шуда истода инда ягон қатра руғанам нест часпидагиам нест бумагаша мепартӣ лист тоза неста манам қа самбуса мондак тамом и самбуса сёвша тез самбусаша хирад агар ин намекушам қандитам самбуса дига монда мемонам то ки дафтонда истад ва қоқ намешанда гӯем аваёша листоша як бор шӯем ва ин пирогамин бумагада дӯстони азиз медонед ман чанд бор аст ки пухтам ман чанд бор нон пухтам бо як бор пирог пухтам ман ин дафъа самбуса пухтам ва мондамша гуфтам сёрамно тоза ҳай ягон вақт агар нон кунум агар баъд истифода мебарам мепартомша ёки партомша намедонам тез сёвуш самбусаша аввал гир хӯр капа намегирад вообще намехӯрад иштиёш неста намедонам барои чи ҳамин ду рӯза ки умуман хӯрок хушрӯ намехӯрад ягон чи намехӯрад хӯр дӯстони азиз ман листи вай қоқ шудагида оби гарм андохтаму ва фери андохтам рости гап ман бисёр вақт сода меандозам ки то ки мулоим шавад туппага саҳара лекин афсӯс ки сода надорам сода гирифтан дар кори якта вай мемонам шо ки то ки пагоҳ то саҳара мулоим шавад баъд хушрӯ ҳамхел губка кати мешум ҳаракат мекунам ки то ки листо вайрон нашавад пирогамин истифода мебарам ва тез ҳамхел мешум тоза ҳак шаванд хел доғу ҳарчи нашавад гуфта анам хел дӯстони азиз ози сиёвуша тез ва ҳашкамаша сер кунем нилфар хони ҳамсоя рафтай тачилка доштак тачилкаша гум кадай намедонам вай тачилка куҷо шудаги астай вай кадам хони ҳамсоя рафт ки қаламома тез карда биём вай боло 2 метраш ҳамсоя ва намаш чӣ мегӯянд агар ки шкаф гирем агар мехоҳам ки якта хеле бо вай ҳама ҳамин игрушкаҳои ҳамин чизое ки мани болои ҳамин стол ҳастай ҳамаша партом чизое ки умуман дар кор нестай мана даруни ҳавай бисёриш мусор ҳастай гӯем мехоҳам ҳамаша партом хай ҳозираша истад бозӣ карда кай шкаф шавад ва порядок мекунам чизои нодаркорае мепартом ҳамаша мусор барое ки уже калон шудагиян иқа хушрӯ бозичаҳоя бозӣ намекунанд дӯстони азиз ман ин шкафҳои поёна тоза кардам латтакати то ки вай шавад чӣ хела инҷода пасуда мешу ягон об мерезад ягон чи ҷои тез тез тоза мекунам барои он ки вақте ки инҷода ягон кас шинадагар намехоҳам ки ино ягон доғ бошад ягон чи бошад барои он ки падугл мебинӣ вай безебайда намоён мешад ягон доғи об паридаги ягон чи бошад агар барои ҳамин тез тез мешум тозашон мекунам ки то ки тозаҳак истанд ва бо ябора даруни мани шкафҳоя манҷа дегоҳ мондагӣ ва ягон вақт мешад ки мани сковородкаҳое мемонӣ баъд ин болои ин руғанӣ мешад сиёвуш руғанӣ мешад баъд вай тез тез тоза мекунам ки руғанӣ нашава ва ин газа ростигам намерасим барое ки метарсим чангоша тоза карданда намедонам ман ҳамин газам хеле чизо метарсам вай барои ман намерасам ҳеҷ вақт вай чӣ мегӯям ҳамин газ пазам хеле чизои ҳама вақт шавҳарам мекунанд мароем ки ҷамъ карда моненшаки вай худои ман овозшо бинанд то ки кӯдакон нарасад не хай худо ба шукр кӯдакон намекобанд ин ҷоҳояю не ки всё ман метарсам ҳам хел ҳолатҳо мешавад ки дӯстони азиз ҳамин одам як латтача қафад агар баъд ҳамин хел тоза карда шинад хелош масалан ҳамин шкафҳоя ман ҳозир холодильника болошо тоза кардам чангошо тоза кардам ва бафтам биё ҳамин дарои шкафа низ тоза кунам бо вайша тоза кунам бо инаша гуфтам биё даруни ҳамин шкафам ябора тоза кунам гуфтам хеле тоза карда ҳозир бо инҷоя тоза кардам бо хелум ки полошо ябор тоза кунам бо мани стиркая хел тоза мекунам ябора чанг надошта бошад гуфтам набинен иноҳо ягонташ тоза намешавад инои ҳамаша сиёвуш ҳамихе кардагӣ ҳастай аз илитчо шудай стирка монда ҳанами хел ҳолатҳо мешавад ки ба ҳазур бе ҳичи бе ягон план гӯем
бе ягон уборкаи калон ҳам хел латича мегирӣ тоза карда мешинӣ. ана мехел дӯстони азиз, шумо дар ҳамин ҳолатҳо низ мешавад нависед кани комментарияда дӯстони азиз. ман ҳар рӯз комментарияҳои шумоям мехонам, саволҳотунда ҳаракат мекунам ки ҷавоб диҳам. ана мехел стирка низ тоза шудак, ман ҳаминош безеб дастанда тамом. ана мехел тоза ҳак хушрӯ. баъд субҳи саҳар мехези ҳама ҷо тоза приятни. ман ҳамин листоя така саҳари тоза кунам тамом. ба имрӯз плитая низ тоза карда будам, тоза ҳак плита. ана мехел ҳаваси одам мебиёд ягон вақт. не ки имрӯз уқа кор накардем, фақат ҳамун самбуса кардем тамом. не ки бо бегоҳи рӯзда хостам каме ҷамъогир кунам. дӯстони азиз, ман ҳам кору борума шудам, ҳама ҷои паряда кардам, кӯдакҳои ҷобаҷо кардам. ва инҷода шавҳарам афтодам ки ёд биёрен, бинен чӣ қаҳака ин ёд камакак 10 миллилитр. анам хел дӯстони азиз, Салмон имрӯзи дароз хоб буд бегоҳи рӯзда ва рости гап ҳар бегоҳ мешуд ҳамин вақт пешаи хоб масла мекардам, хе массаж мекардам ша майда майда. ҳози вай хоб ки буд нарасид мушаки то ки бедор нашавад, айни монтаж кардан дар вайда то ки инҷиқӣ накунад ва хоб равад ба ҳаздур гуфта, барои ҳамин хотирам хел монда мешам. анам хел дӯстони азиз, соат аллакай 9:30 шудагӣ ҳастай. влога ба охир расонем. хайр, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен. ман Салмон гуфтам бедор шуда аллакай. хайр дӯстони азиз.